дуруди бепоён шунавандаҳои азиз, ман ҳуқуқшинос Ширин Ибронова бо шумо ҳастам. Ҳаминро қайд карданиам ки дар каналам YouTube ба ном Ширин Ибронова ба забони англисӣ навишта шудааст ва ба забони кириллӣ навишта шудааст. Ба шумо ман дар як видео гуфта будам ки дар баромади дигаам оиди қарори фармони президенти Русия таҳти рақами 392 аз 15 июн ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. имрӯз ба саволҳои шумо чунин ҷавоб медиҳам. ҳамон чихеле ки қарор бароварда буданд аз 15 март то 15 июн, ҳамин 15 июн иваз шуд ба 15 сентябр. Нафароне ки РВП доред, вид на жительство доред, шумо муҳлати шумо нигоҳ дошта мешавад то 15 сентябр. Яъне шумо агар ки хоҳед ки РВП дошта бошед, хоҳед ки вид на жительство гиред, метавонед айни ҳол муроҷиат кунед барои гирифтани вид на жительство. Агар вид на жительство дошта бошед, метавонед муроҷиат кунед барои гирифтани гражданство шаҳрвандӣ. То 15 сентябр шумо муҳлатро нигоҳ дошта мешавад, ба ягон хатогӣ ҳам роҳ дода намешавад. ғайри нафарони зиёд савол додед ки мигратсиони карта, яъне хадамон варақаи муҳоҷиратӣ шумо муҳлаташ то 15 март гузашта буд ва шумо фаромӯш насозед ки муҳлати ҳамон агар гузашта буд, муҳлати регистратсияи шумо гузашта буд, 93 рӯз илова шуд бо қонуни ҳамон таҳти рақами 274. аммо ҳаминро фаромӯш насозед ки аз 15 июн ин тараф, аз 16 июн сар карда, нафароне ки дар асоси патент ё разрешение на работу кор ва фаъолият мекунед, бояд ҳатман патентҳои худро дуруст кунед. нафароне ки пул спурда истодед, патентҳои шумо дурустанд, давом додан гиред. нафароне ки надоред, муроҷиат кунед барои патент. чунки дар ҳамон қонуни 392 то 15 сентябр дар бораи разрешение на работа ва патент яъне муҳлат надодааст. акубод чӣ тағйири иловаҳо мешавад номаълум аст. мо ҳар ҳафта як закон, як қонун, як тағйири иловаҳо ба вуҷуд меояд. барои ҳамин айни ҳол гуфтанд ки ҳамин аз 16 июн сар карда масъалаи патент разрешение на работаро бояд бинанд қонунӣ, яъне ки дар асоси ҳамон патент разрешение на работа кор ва фаъолият кунанд. ҳаминро гуфта қайд кардем. нафароне ки савол додед, қарори суд доред барои ихроҷ кардани шумо, депортатсия кардани шумо ва дар вақти сарҳадҳо маҳкам шудан шумо рафта натавонистед. барои ин нафаронам ҳаминро гуфтаниам ки муҳлати шумо нигоҳ дошта мешавад то 15 сентябр. шумо маҷбурӣ, иҷборӣ хориҷ намешавед, пеш накарда намешавед аз ҳамин Русия. барои ҳамин муҳлатро нигоҳ накунед. агар нафароне ки шуморо ғайри қонунӣ ба воситаи суд депортатсия кардан ё ихроҷ кардан, метавонед ба ҳамон ҳуқуқшинос ё адвокате ки дар ҳамон ҷои зиндагитон муроҷиат кунед, ба шумо аризаи шикояти апеллясионӣ ба суди болоӣ нависанд. мумкин ки ҳамон қарори суд бекор карда шавад ва шумо аз сари нав ҳуҷҷатгузорӣ карда кор ва зиндагӣ кунед. барои ҳамин 15 сентябр нигоҳ накарда, метавонед аз пайи ҳамин қарорҳои суде ки ба гуфти баъзе шумо мегӯед ғайриқонунианд, аз пайи ҳаминҳо шавед. то 15 сентябр аммо муҳлати шумо нигоҳ дошта мешавад. шумо метавонед ки кор ва фаъолият кунед, зиндагӣ кунед дар асоси ҳамон қарори суде ки дар дасти шумо ҳаст. нафароне ки мегӯед ки мигратсиони картаи шумо хато навишта шудааст, шумо мақсади кор буд, мақсади частная навистанд, частная буд, кор навистанд, ё донишҷӯ будед ба шумо кор навистанд, работа навистанд, ё ки гум кардед, шумо ин низ метавонед ба МФЦ ҷои зист муроҷиат кунед. зиёд инсонҳо савол додан оиди ҳамин мигратсиони карта. мо ба онҳо ҷавоб додем ки равед аз МФЦ талаб кунед, онҳо бояд ба шумо диҳанд мувофиқи қонун. ва онҳо рафтан талаб кардан, зиёди онҳо гирифтанд, мигратсиони карта нав гирифтанд, баъзеаш дубликат гирифтанд ва аз пайи ҳуҷҷатгузорӣ худашон шуданд. ва баъзе ҷоҳода аз онҳо талаб карданд ки отпечатка палца, яъне изи ангуштони онҳоро гирифтанд ва суратҳои онҳоро гирифтанд. сабаби инро ман ба шумо мефаҳмонам. барои чӣ ин хел кардан? барои он ки яке дар розис набошанд, дар кофткол набошанд ё ҷинояте содир накарда бошанд. барои ҳамин изи ангуштони онҳо гирифта шудааст ва сурати онҳо гирифта шудааст, барое ки месанҷанд, мебинанд ки ҷинояте содир шуда бошад, чора мебинанд мувофиқи қонун. аммо барои гирифтани ҳамин мигратсиони карта шумо метавонед ҳатман ба МФЦ муроҷиат кунед. зиёд инсонҳо гирифтанд, мумкин ба шумо низ диҳанд ва аз пайи ҳуҷҷатгузорӣ мин баъдаи худ шавед. ба ҳозира ба ҳамин саволҳои шумо ман ҷавоб додам. дар канали ман Ширин Ибронова ҳуқуқшинос обуна шавед. мин баъд боз саволҳо зиёд ҳастанд, ҷавоб хоҳед гирифт. саломат бошед.